дабири кулли созмони милали муттаҳид ва собиқ президенти иёлоти муттаҳидаи амрико ба президент Доналд Трамп ҳушдор доданд ки назорати ҷанг дар Сурияро аз даст надиҳад. ин изҳорот баъд аз он нашр шуд ки президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп тавассути шабакаи иҷтимоии Твиттер ба муттафиқи аслии Сурия Русия навишт ки омодаи қабули мушакҳои амрикоӣ бошад. шоми 11 апрел дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерреш сафирони 5 кишвари дорои ҳаққи вето дар шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид яъне иёлоти муттаҳидаи амрико, Бритониё, Фаронса, Русия ва Чинро даъват карда иброз дошт ки аз таҳаввулоти ахир дар атрофи Сурия амиқан нигарон аст ва умедвор аст ки кишварҳо имкон намедиҳанд ки вазъ аз контрол берун шавад. собиқ президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Ҷимми Картер ҳам дар суҳбат бо Associated Press аз Трамп хост ки кишварро дар ҳолати сулҳу субот нигоҳ дорад ва дар робита бо чолишҳое ки аз Кореяи Шимолӣ, Русия ё Сурия бармеояд бидуни воҳима ва шиддат бахшидани эҳсосот амал кунад. рӯзи чоршанбе президенти иёлоти муттаҳидаи амрико изҳор кард ки Сурия барои ҳамлаи эҳтимолии кимиёӣ ба шаҳри Думо ки тибқи гузоришҳо 7 апрел ба вуқӯъ пайваста ҳаёти камаш 43 фарди мулкиро аз байн бурдааст посухи ҷиддӣ хоҳад дод. Русия ва Сурия ҷой доштани ҳамлаи кимиёӣ дар Думоро туҳмат меноманд ва мегӯянд ки мушакборони Сурия бепосух намемонад.